эмомалӣ раҳмон раис ҷумҳури тоҷикистон имрӯз дувоздаҳуми январ сафири тоҷикистон дар чин рашид олимовро бо сабаби таъйин шуданаш ба мақоми дабири кулли созмони ҳамкории шанхай бо як фармони аз мақоми сафириаш барканор кардааст тибқи ин фармон инчунин олимов аз мақоми намояндаи доимии тоҷикистон дар котиботи созмони ҳамкории шанхай озод мешавад фармони барканории олимов дар пайи розигии роҳбарони русия қазоқистон чин қирғизистон ва ӯзбакистон барои таъини дипломати тоҷик ба мақоми дабири кулли созмони ҳамкории шанхай ба имзо расид ҳамоҳангӣ дар бораи таъини олимов ба мақоми дабири кулли созмони ҳамкории шанхай тобистони гузашта дар уфа ба миён омада эмомалӣ раҳмон ба кишварҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай барои дастгири аз номзадии намояндаи тоҷикистон ба ин мақом минадорӣ карда буд созмони ҳамкории шанхай 1пнд июни соли ду0зо1 ташкил шуда феълан тоҷикистон русия қазоқистон чин қирғизистон ва ӯзбакистон узвиён мебошанд афғонистон ҳинд эрон муғилистон ва покистон дар ин созмон мақоми кишварҳои нозирро доранд